вохӯрии Эмомалӣ Раҳмон бо прокурори генералии Федератсияи Русия. 146 нафар аз ҷумла 42 зан ва 104 кӯдак аз Сурия ба Душанбе оварда шуданд. ҳамарӯза зиёда аз 400 нафар шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрванди Русия мешаванд. Тоҷикистон ва Туркия тавофуқномаи ҳамкории амниятӣ имзо карданд. Президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон прокурори генералии Федератсияи Русия Игор Красновро, ки бо як сафари корӣ ба Тоҷикистон омадааст, ба ҳазур пазируфт. бино ба иттилои дафтари матбуотии Раисҷумҳур, дар ин дидор доираи васеи масоили марбут ба таъмини амният ва ҳамкориҳои ҳуқуқӣ дар чаҳорчӯби шарикии стратегии Тоҷикистону Русия баррасӣ шуд. дар ин замина ҷонибҳо ба масъалаҳои таъмини волоияти қонун, тартиботи ҳуқуқӣ ва ҳифзи шаҳрвандони ду кишвар аз зуҳуроти гуногуни ҷиноӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. дар робита ба ин аҳамияти таҳкими ҳамкориҳои Тоҷикистону Русия дар самти муборизаи муштарак бо терроризм, ифротгароӣ ва ҷиноятҳои созмонёфтаи фаромиллӣ, ба хусус қочоқи маводи мухаддир ва аслиҳа, ҷиноятҳои киберӣ ва дигар намудҳои ҷиноятҳои вазнин таъкид гардид. дар баробари ин ҷонибҳо масъалаҳои безараргардонии таҳдидҳои мавҷудаи дохилӣ, аз ҷумла таҳдидҳои марбут ба тамоюли таҳмили идеологияи радикализму мазҳабӣ ба сари ҷомеа ва инчунин ҳуҷайраҳои хуфтаи терроризми байналмилалӣ ва ифротгароиро баррасӣ намуданд. зимни суҳбат оид ба вазъи душвори Афғонистон, ҳамчунин масъалаҳои муҳоҷирати меҳнатӣ, ҳифзи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии шаҳрвандон, ҳамкориҳои додситонии ду кишвар дар самти расонидани ёрии ҳуқуқӣ, баррасии муштараки парвандаҳои ҷиноӣ ва истирдоди ҷинояткорони таҳти ҷустуҷӯ қарор дошта, табодули афкор сурат гирифт. шомгоҳи рӯзи 25 июл як ҳавопаймо бо 146 мусофир аз ҷумла 42 зан ва 104 кӯдак дар Душанбе фуруд омад. дар ҳавопаймо, ки бо парвози чартерӣ аз Димишқ, пойтахти Сурия, ба Душанбе фуруд омад, шаҳрвандони Тоҷикистон буданд, ки дар урдугоҳҳои Сурия нигаҳдорӣ мешуданд. инҳо хонаводаҳои тоҷиконе ҳастанд, ки дар сафҳои созмони террористии Давлати Исломӣ меҷангиданд. ёдовар мешавем, ки Зубайдулло Зубайдзода, сафири Тоҷикистон дар Қувайт, ахиран дар Сурия қарор дошта бо намояндагони мақомоти маҳаллӣ масъалаи бозгардонидани шаҳрвандони Тоҷикистон ба ватанро баррасӣ карда буд. қаблан 89 кӯдак аз Ироқ ба Тоҷикистон баргардонида шуда буданд. шаҳрвандони Тоҷикистон аз рӯи теъдоди афроде, ки дар нимаи аввали соли 2022 шаҳрвандии Русияро гирифтанд, пас аз Украина дар ҷойи дуввум қарор гирифтанд. дар 6 моҳи соли ҷорӣ 74162 нафар аз Тоҷикистон шаҳрвандии Федератсияи Русияро гирифтанд, ки дар як шабонарӯз қариб 410 касро ташкил медиҳад. бино ба иттилои вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия, айни ҳол 2,156,025 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон дар Федератсияи Русия сабти ном шудаанд, ки 1,774,034 нафарашон барои дарёфти кор ба Русия омадаанд. дар 6 моҳи соли 2022 24698 нафар шаҳрвандони Тоҷикистон иҷозаи иқомати муваққати ВНЖ гирифтанд ва 51463 нафар иҷозаи иқомат РВП гирифтаанд. тибқи маълумоти вазорати корҳои дохилии Русия, танҳо дар соли гузаштаи 2021 103681 шаҳрванди Тоҷикистон шаҳрвандии Русияро дарёфт кардаанд. Тоҷикистон ва Туркия тавофуқномаи ҳамкории амниятӣ имзо карданд. ин тавофуқнома дар дидори Рамазон Раҳимзода, вазири корҳои дохилии Тоҷикистон, ва Сулаймон Севилу, вазири кишвари Туркия, дар Анкара ба имзо расид. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон бо эъломи ин матлаб, мавзӯи аслии ин дидорро мубориза бо терроризм, ифротигароӣ ва дигар ҷиноятҳои фаромиллӣ унвон кард. дар фазои маҷозӣ дар робита бо ин сафар дидгоҳҳои мухталифе матраҳ шудааст. бархе бар ин боваранд, ки манзур аз имзои санади ҳамкории амниятӣ маҳдуд кардани фаъолиятҳои гурӯҳҳои мухолифи давлат, аз ҷумла гурӯҳи 24 дар Туркия мебошад.